ба иҷора дорем дар поёни корвон. Ҷа дарвозаи даромад, кати нишаст. Иҷо се дар хона, даромадгоҳ, подвал дорад. Иҷа ошхона, ҳаммом. Ва дар он тараф бо як ҳаммоми дига дорад. Медарем ба дохили хона 100 квадрат, нархи иҷора 4000 сомонӣ моҳона. Барқаш доимо ҳаст, об доимо ҳаст. Я барқ доимо ҳаст. Як ҳуҷра. Иш дуюм ҳуҷра. Дар поёни корвон гранзавод. Инаш сеюм хона. Сеюм хона. Ҳама чизи чора дорад барои истиқомат. Кондитсионераш ҳаст. Боз инҷо як ҳаммоми дигар дорад. марҳамат муроҷиат кунед. ба рақамҳои дар рӯи экран буда. Инҷа ошхона аст. Инҷа ҳавлӣ кушод дорад. Инҷа ҳаммом дорад. ҳаммом дорад. ҳавлӣ. инҷа ошхона аст. кухни беруна. инҷа бошад ҳаммом. дар поёни корвон гранзавод. нархаш 4000 сом моҳона аст. ин тараф дараш маҳкам аст. соҳибхона чизи чораш омодаги аст. инҷа якта ҳаммому ташноӣ беруна. ина кӯча гранзавод.